амаки зайдло ба ниҳолҳои сабз пур аз гул ва ҳосили тарбуз нигоҳ карда чеҳрааш кушода мегардаду аз лабонаш табассум канда намегардад, зеро кишти кардааш имрӯз ба самар расидаасту ҳосили пухта расида дар замин фаровон аст. хайки тарбузи ширин ва мазан дар айсои меҳнати ҳалол мешавохӣ ҳамаи чи қоидаҳои агротехнология ба ҷо овардӣ ҳамин тарбузи ширин ва мазан мешава ҳамаи коркардора сари вақт кор кардим баромадем яъне тарди дону додан хок додани тарбуз ягона кадан тарбузои донаҳои кадом тарбузое ки мисол ягон нуқсон дошта боша онро канда чинда партофтан хай баъд ҳосили хуб мешава сабаби ҳосили хуб шудани дар меҳнати ҳалол аст. ин заминҳо назди соҳили дарёи ёқсу дар деҳаи навобод шаҳраки заҳматобод ноҳияи восеъ воқеъ мебошанд. баъди таҷдиди хоҷагӣ вобаста ба саҳмашон деҳқонон заминҳоро истифода мебаранд. дар ин қита масоҳати 1 гектар заминро зайдулло ҳамроҳи фарзандон оқилона истифода мебаранду манбаи пеш бурдани рӯзғорашон мебошад. нӯшигирӣ намекунем нағз шароито ҳаст мисол тарбуз агротизм як маблағ шидиста зиндагиро пеш бурдистем аки асосиш ҳамин тенҷои оромӣ ҳамин тенҷои оромӣ ки ҳаст ҳамин корро айдод кунем як ҳадистем ҳазор шукрона худо баъд ҳама тарафа дастгирӣ намуданем ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мисол дастгирӣ мекунанд дар соҳаи кишоварзӣ ҳамаи хай ба назар гирифта мисол мо дар вақти ба истироҳати меҳнатӣ баромадан ҳамчи хай медонем ки корги давлатие маку хай бо ба ҳам корои кишоварзӣ машҳурем. дар паҳлӯи зайдло дигар ҳамдеҳагонаш ҳам вобаста ба саҳми заминҳояшон хоҷагии деҳқонӣ ташкил намуданд. дар ин мавсим қисми зиёди саҳмдорон маҳсулотҳои полезӣ ва сабзавотӣ вобаста ба талаботи бозори истеъмолӣ киш намуда ана ҳамин тавр ҳосили хуб ба даст оварданд. абдусалом аҳмадов заминаҳое ки истифода мебарад ҳам паҳлӯи зайдулло аст. дар қатори полезиҳо як қисми ҳосили киши сабзавотҳои коридаашро ҳама рӯза ба бозор мебарорад. мо ҳама чӣ мекунем ака ина ҷорубам кардем ина байни ҳамида ҷоруб кардем ака ҷугорӣ кардем картишка мекунем савзӣ мекунем хайна қалафурти помидор ина гандум ака аввалш ҳам гандум ай якм номер як гандум ай бозор хариби чӣ намехарем ака мумкин 5-6 моҳ мумкин нахарем айми соби худмон мебарем мехӯрем ака картишка ина намехарем ина бигем барои то моҳи январ феврал картишкамон айми худмон меброя ака кам мехарем ака хай истифода ки барем кам мехарем. деҳқонон муваффақияти худро дар самти истифодаи замин аз иҷрои дастурҳои мақомотҳои болоӣ мебинанд. тибқи дастури ҷамоати деҳот мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот тавре мо мушоҳида намудем саҳмдорон инҷо ҳар як ваҷаб заминро самаранок истифода намуда истоданд. баъди ҷамъоварии ҳосили аввал дар заминҳо кишти такрорӣ гузаронинданд. дар ин замин баъди ҷамъоварии ҳосили гандум амаки абдусалом аз кишти такрории маккаи дон боварӣ дорад ҳосили хуб ба даст меорад. ҳамин сола ма заминро холӣ намудам ака ма ҳамин баъди гандум илоҷ мекунам ҷугорӣ мекунам ака ҳамин ҷугорӣ барои дуюм ҳосил барои ки ҳамин барои гов донша мегирем ака бо алафша мегирем каҳша мегирем говмона медравӣ метем ҳар рӯз ҳар бега ҳамин ҳисоби ҳамин замини худмон мегирем. дар умум бошад дар шаҳраки заҳматобод ноҳияи восеъ тибқи дурнамо хоҷагидорон дар майдони 135 гектар кишти такрорӣ гузарониданӣ ҳастанд. тибқи иттилоъ қисми зиёди нақша таъмин шуда корҳои саҳроӣ дар ин самт идома доранд. гузориши хоҷа назриев худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоъотии навид.